идомаи ахбор дар натиҷаи гузарондани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон як амали коррупсионӣ ошкор карда шуд. Сармутахассиси шӯъбаи кор бо муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми гирифтани пора ҷиҳати мусоидат ба дохил шудани донишҷӯ ба яке аз муассисаҳои олии таълимии мамлакат боздошт гардид. гузориши ҳамкорони мо. ҷиҳати баланд бардоштани савияи дониши ҷавонон ва сатҳу сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимӣ ҳамасола аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чораҳои судманд андешида мешаванд. ин аст ки бо ибтикори роҳбарияти олии мамлакат шомилшавии ҷавонон ба муассисаҳои олии кишвар шуруъ аз соли 2014 тариқи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ карда шуд. аз ин иқдом ҷавонони босаводу лаёқатманд рӯҳбаланд гардида шаффофияти дохилшавӣ ба муассисаҳои олии мамлакат воқеан ҳам таъмин гардид. аммо мутаассифона ҳанӯз дар ҷомеаи имрӯза ҳастанд нафароне ки ин ҳама ғамхориҳои давлату ҳукуматро нодида гирифта бо сӯистифода аз мансабу мақоми худ даст ба фасодкорӣ мезананд. 4 сентябри соли 2020 дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Шаҳрванд Каримзода Тоҳир Худойназар соли таваллудаш 1973 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ маълумоташ олӣ оиладор соҳиби 4 фарзанд сармутахассиси шӯъбаи кор бо муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии маркази миллии тестӣ дар асоси аризаи Шаҳрванд Рабӣ ва Садбарг ҳангоми гирифтани пора ба маблағи ҳаҷма калон боздошт гардид. зимни пурсиш вобаста ба ҳолати кор Каримзода Тоҳир Худойназар иқрор гардид ки охирҳои моҳи августи соли 2019 Шаҳрванд Рабӣ ва Гулбарг ва хоҳараш Гулбаҳор барои дохил намудани хоҳарзодаашон ба Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ба ӯ муроҷиат намуда кӯмак хостанд. Каримзода Тоҳир бо роҳи қаллобӣ аз номбурдагон маблағи $6,000 амрикоиро баробар ба 60,000 сомонӣ талаб намуда ваъда додааст ки барояшон ёрӣ медиҳад. баъди 3 рӯз Каримзода Тоҳир бо Рабӣ ва Садбарг вохӯрда аз ӯ маблағи 35,000 сомониро мегирад ва бар ивазаш ҷиянашро ба Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ба ихтисоси психологияи амалӣ дохил кардааст. охирҳои моҳи августи соли 2019 ман бо Рабӣ ва Садбарг омӯзгори Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ва хоҳари ӯ Рабӣ ва Гулбаҳор вохӯрдам ва онҳо дар миён гузоштанд ки ҷияни онҳо тариқи маркази миллии тестӣ дар ягон муассисаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон донишҷӯ нашудааст. баъд ман ба онҳо пешниҳод намудам ки барои ихтисоси кори табобатӣ дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз $5,000 то $6,000 зарур аст. баъди пешниҳод намудани ман онҳо ба ман гуфтанд ки илоҷаш бошад ягон ихтисоси сабуктарро пешниҳод намоед. баъд ман ба онҳо ихтисосҳои муштараки Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва Беларусияро пешниҳод намудам ки ин ихтисосҳо аз лингвистика ва психологияи амалӣ иборат буд. онҳо ихтисоси психологияи амалиро интихоб намуданд ва ман аз онҳо маблағи 35,000 сомониро талаб намудам. баъди 2 рӯз ман омада ин маблағро бо ҳуҷҷатҳои зарурӣ аз дасти Рабӣ ва Садбарг гирифтам. 31 августи соли 2020 Рабӣ ва Садбарг маротибаи дуюм ба Каримзода Тоҳир муроҷиат намуда аз ӯ хоҳиш менамояд ки баъди анҷоми соли якуми таҳсил хоҳарзодаашро ба ихтисоси кори табобатӣ гузаронад. Каримзода Тоҳир ин дафъа низ бо роҳи қаллобӣ ба Рабӣ ва Садбарг ваъда додааст ки бар ивази 30,000 сомонӣ барои гузарондани ҷиянаш ба дигар ихтисоси Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон кӯмак менамояд. ҳангоми гирифтани маблағи мазкур Каримзода Тоҳир аз ҷониби кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дастгир карда шуд. баъди гузаштани 1 сол шаби 31 августи соли ҷорӣ тахминан соатҳои 10 ман ба назди хонаи онҳо ки дар сари роҳи кӯчаи Гурми Занҷбеков ҷойгир аст омадам. баъди вохӯрдан ва суҳбат намудан Рабӣ ва Гулбаҳор ба ман гуфт ки ин донишҷӯро аз ихтисоси психологияи амалӣ ба ихтисоси кори табобатӣ бояд интиқол диҳем. ман аз онҳо маблағи 30,000 сомониро талаб намудам. санаи 4 сентябри соли 2020 тахминан соатҳои 4 ман ба назди хонаи Рабӣ ва Гулбаҳор омада маблағи 14,000 сомониро бо аризаҳо аз дасти ӯ гирифтам. баъди ҳаракат намудан ба роҳам
аз тарафи кормандони кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон ман дастгир шудам. нисбат ба Каримзода Тоҳир Худойназар бо дастрасии моддаи 247 қисми 3 банди А Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. Бояд фаромӯш насозем, ки авомфиребӣ, қаллобӣ, ситонидани ришва бо сӯистифода аз мансаб ва вазифаи ишғол намуда амалҳое мебошанд, ки хилофи қонунгузории кишвар содир мешаванд ва дер ё зуд ошкор гардида оқибат боиси шармсории афроди ҷиноятпеша ва муфтхӯр мегарданд. моҳи июли соли 2020 маҳз бо содир кардани ҳамин гуна ҷиноят ҳамкасби Каримзода Тоҳир мутахассиси технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионии бахши минтақавии раёсати ташкил ва идораи имтиҳон дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон Лутфуллоев Сорбон Сайфуллоевич ҳангоми гирифтани ришва ба маблағи ҳаҷман калон дастгир шуда буд. Аммо тавре мебинем Каримзода Тоҳир аз ҷинояти коррупсионӣ содир намудаи ҳамкораш сабақе набардоштаю хулосае набаровардааст. ӯ низ дар ҳамон пайроҳаи қадам мондааст, ки пушти панҷараи маҳбас мебараду ҷониби шармандагию ҷудоӣ аз фарзандон, ҷониби сархамии аҳли оила дар ҷомеа. дар ин сурат пушаймонӣ дигар суде надорад. обрӯи рафтаро баргардонидан имконнопазир аст. аз тарафи дигар сокинони кишвар хусусан ҷавонон низ бояд аз чунин маккорону қаллобон канораҷӯӣ кунанд, кӯшиш намоянд, ки ба доми онҳо наафтанд, ба умеди дастгирии порахӯрон нашуда худашон бо ҷаҳду талош илмҳои замонавиро омӯзанд, аз бар намоянд ва бо сари баланд номи пуршарафи донишҷӯиро соҳиб шуда заминаи фардои дурахшони хешро бо дастони худ гузоранд.